ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 18 май соли 2021 мебошад ва барои шумо барои ҳамин 18 буданаш 18та хонаҳои фурӯшӣ пешкаш мекунем аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, ду хонага квартира дар дуюм ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 36 метри квадратӣ. Хона бо ремонте ва қарор аст дар Чойрух, Дайрон, шаҳри Хуҷанд. Нархаш 120 000 сомонӣ мебошад. Ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дар имрӯза навормон боз дутая дига хона аз шаҳри Хуҷанда, камтар пас ҳавоям нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати деҳотии Худоёр Раҷабов, деҳаи Нунчемас. 3 дар хона бо калидор, баня, кухнӣ, ҳамаш дар даруншай. 8 сотиқ замин дора, документам дора, бе ремонт, коробка. Нархаш 75 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. Соҳибушда срочна сум дар корай. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, WhatsApp имошон кор мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз, лави раи Калон, прокуратураи генералӣ болотар мебошад, бари доми пай карда. Чорхонага мебошад, дар якум ошёнаш ҷойгир аст, бинои чоретажа. Дар назди хона магазин ҳаст ва амонатбанк шудагиянд. 2 подвал дорад, баъд аз пеши дому аз пушти дом ҳавлӣ дора. Нархаш бо маслиҳатай. Номерои соҳиби хона дар рӯи экранай. Марҳамат дӯстони азиз. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, қарор аст дар 14 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш 130 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам дора. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, ишалакай квартира мебошад. Як хонага дар 4 ошона, бинои советӣ бо масоҳати ҳамагӣ 29 метри квадратӣ. Хона ремонт дорад, сари роҳ мебошад ва қарор аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Ва соҳиби ин хона ҳамин як хонагара духонага кардагиай ва нархаш 190 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад ва иваз мешавад ба духонага. Якчанд хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, навастройкаи 25 ошонага, застройшкаш Шаҳзод Интернешнл мебошад. Айни ҳол дом дар 8 ошона ҳаст сохмонаш ва қарор аст дар хиёбони Абуалӣ ибн Сино, рӯ ба рӯи масҷиди нав. Бино аз 3 блок иборат аст, А, Б ва В. Ва соҳиби ҳамин хона ки рақамош дар рӯи экранай, дар 4 ошона полностью 3 блока доранд. Нархаш $500 як квадрат, окончательняй. Ва дар 15 ошонаам доранд фақат блоки А ва блоки Б полностью. Нархи уҷа $350, нархи як квадраташ. Марҳамат, иҷара чанд намуд хонаяй, квадратура ай 60 квадрат сар мешад то 150 чанда. Любой варианта ёфта метонен. Боз дар якум ошона магазин дора, блоки Ада 323 квадрат. Барои ҳамин марҳамат, занг занен, нархҳо дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 10 микрорайон, доми 11, хонаи 45. Ду хонага мебошад дар 3 ошона. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. Метонен маълумоти пурраша аз соҳиби хона гирен. Нархаш 160 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. ду хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ, ҷойгир аст дар 4 ошона, бинои советӣ бо ремонти замонавӣ. Қарор аст дар пеши варзишгоҳи марказӣ, ноҳияи Фархор. Нархаш 100 000 сомонӣ, срочна фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
ҳавлифурӯшӣ дар шаҳри Бохтар деҳаи Янги Юл. 8 сотик замин, 2 дар хона мебошад. Нархаш 142 000 сомонӣ бо маслиҳатам дорад. Хона коробкая, яъне бе ремонт. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар кӯчаи Сайдалӣ Вализода 8, хонаи 7. 2 ҳуҷрага мебошад ва нархаш 200 000 сомонӣ. мутаассифона квадратураша ва дигар маълумотша надорем. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана. Марҳамат. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки қариб ки ҳама хонаҳои имрӯзанавор мон хонаҳои подписчикои худ монанд. бораи ҳамин ба ҳазур аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. иншоаллоҳ савдои хуб мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 4 дар хона ва 1 веранд дорад. дар наздикиш масҷиди ҷумъахони калон, мактаби сеэтажа, бозор, нонвойхона, ресторан, гостиница ҳаст. нархаш 165 000 сомонӣ мебошад. хона дар лави роҳи калони мошинравда ҷойгир аст ва гирди ҳавлӣ пони маҳкамай, фақат як дарвоза мечаспонӣ, тамом. нархаш 165 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап, имо дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе пушти текстилда. касе ки надонад текстилда куҷояй, баъди цирк пешаи танк мобайндай. 2 сотик замин, 3 дар хона, 1 веранд дорад. кухни, ҳамом, туалет дорад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, раҳи мошин дорад. нархаш 238 000 сомонӣ. боз як ҳавлии фурӯшӣ, иш аллакай дар ноҳияи Рӯдакӣ, 6 сотик замин, 2 та хонаи нотамом. нархаш 80 000 сомонӣ мебошад. боз арзонам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар Зарафшон, шаҳри Душанбе, дар доми 21 ошонага, дар 19 ошонаш қарор дорад. 2 хонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ. хона коробкая, яъне бе ремонт ва соҳиби хона дар ҷо нависага ки дару трезаи главниша часпонда метиян застройщик. канечкаи 8 пешужда охири солда месупоранд хоная. 2 лифт дорад. 2 мактаб дар наздикиш, 3 беморхонаву бозор ҳаст. нархаш 165 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. хонаи хидмай срочно пул лозимай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, ватсап, имо дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, маҳаллаи Фурқат, 3 дар хона дорад. 5 сотик замин, об, свет ҳастак, гирдаш ду тарафаш маҳкамай. 77 000 сомон мебошад. бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, чихе ки ҳар вақта мегем, ватсап, имо дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳраки Ғарм, кӯчаи Муҳиддин, даруни районда. 12 сотик замин мебошад. 2 этажа ҳавлӣ, 5 дар хона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, ватсап доранд. нархаш бо маслиҳат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати шаҳраки Вахш, кӯчаи Абуалӣ ибни Сино, 6/1. 6 дар хона, баня, туалет, кухнӣ, боз 3,5 сотик замини холӣ ғайр аз хона. нархаш $38 000. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Балъамӣ, бывши Матушенко, ноҳияи Сино, пеши медколлеҷи Мардонда, дар наздикии мактаби 99. нархаш $70,000 мебошад, ё ин ки 85 000 сомонӣ. 2,5 сотик замин, 10 дар хона, 6 дар хонаш коробкаяш, 4 дари хонаи дигаш барои зиндагӣ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. Агар навор ба шумо писанд ояд ҳатман лайкро фаромӯш накунед. То боздид барори кор шумода.